нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. салом, ман метавонам ЗАГСа бирам дар Россия ЗАГС кунам, срочно буриданаш дар кор, илтимос ҷавоб дед. Айбохтар ба Москва рафта мешавад. як ними гапта намефаҳмем, боварӣ дорам дар кӯча ҳамин хеле гап намезанем. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷе. видеои имрӯзаи мо оиди супориши Озода Раҳмон барои танзими нархи парвозҳо ба Федератсияи Россия. Озода Раҳмон роҳбари дастгоҳи иҷроияи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷилавгирӣ аз гароншавии нархи чиптаҳо ба самти Русия дастур додааст. яъне ки Озода Раҳмон дастур дод барои нархи билетҳоро аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия назорат кардан. ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. аз номи Юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. тибқи дастури роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва протоколи ҷаласаи якҷояи роҳбарияти ширкатҳои ҳавопаймоӣ дар хатсайрҳои самти Русия арзиши як чипта дар ҳар ду самт $500 амрикоӣ баробар ба 5800 сомонӣ муқаррар шудааст. дар гузориш таъкид шудааст ки шахсони манфиатхоҳ бо истифода аз мушкилоти пешомада чиптаҳоро гарон мефурӯшанд ки ин амалашон боиси паст гардидани эътимоди мардум ба мақомоти давлатӣ мегардад. эълони нархи 5800 сомонаи аз ҳар ду тараф дар ҳолест ки корафтодагон дар Тоҷикистон мегӯянд танҳо чиптаи парвоз барои як самт аз Душанбе ба самти Русия ба маротиб қимматтар хариданд. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия аз шаҳрвандон даъват кардааст ки агар дучори қаллобию гаронфурӯшии чиптаҳо шуданд ба ин ниҳод муроҷиат кунанд. яъне ки агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия барои ҳамаи шаҳрвандон хотиррасон кард ки агар дар ҳар куҷое ки нархи чиптаҳоро қимат мебинанд ё ки нархи чиптаҳоро қимат дастрас мекунанд чиптара ба хичон ба ҳамаи шаҳрвандон хотиррасон карданд ки муроҷиат кунанд ба коррупсия. Лақаев Билол нависай. бача обични тоҷикӣ гап зан, бидуни адабӣ гап мезани. як ними гапта намефаҳмем, боварӣ дорам дар кӯча ҳамин хеле гап намезанӣ. ман дар кӯча чӣ хеле гап мезанам, агар хеле гап занам ку вообще намефаҳмем бародар. ба фикрам англисӣ гап назари самада видео. Мирзоев нависа: якай сорбон Айбохтар ба Москва рафта мешавад, ҷавоб диҳем пешакӣ раҳмат. албатта ай Хуҷанд, ай Бохтар, ай Куллоб аз шаҳри Душанбе парвозҳо ҳастанд ба Федератсияи Россия. танҳо як аму ширкаташ парвозоша баста кард, Северни ветер ба шаҳри Владивосток. тамом дига ҳамаи ҷоеш ки парвоз буд то айни ҳол ҳастад. Қурбонзода нависад: салом акаи сорбон, ҳамин қонуни нав барои гузаштан аз беморӣ ростай меган то қай Душанбе мегзарӣ, дар ҳамин бора маълумот медодӣ. ҷои тестспорӣ дар Душанбе аёхи бародари азиз ва бисёри нафарҳо через ҳамин аэропорти Душанбе чипта харидорӣ мекунанд, мераванд. ба ҳамин хотир касе ки Душанбе парвоз дорад меояд дар Душанбе меспурад тестша диамед ё ки дар фурудгоҳ. Ахтамова нависад: салом акаи сорбон, ман видеои ҳаррӯзаи шуморо то охирша тамошо мекунам. чанд бор якум шида дар комментариятон менависам, лекин ягон бор ба саволи ман ҷавоб гардондагӣ нестен. фақат ба саволҳои мардҳо ҷавоб мегардонӣ ва занҳоро не. саволи ман ҳамин ки пеш аз сафар кардан ба Россия бояд 3 рӯз пеш ваксинаро гузаронидем ё пешакӣ супорем мешавад. оиди ваксина ман гап задам дар чанд барномаам, мумкин шумо нафаҳмидаен. این خیلی که مثال وقت شما یک تا واکسینه میسپارین یا واکسینه میگذارین، در حالتی که یا واکسینه گذشتگی باشین شما نمیتونین که باز به سپاریدن تست سفر کنین به شهر دیگر. در حالی که اگر 2 تا واکسینه گذشتگی باشین همو کاغذ گرفتگی باشین بختان، بعد شما میتونین که از سپاریدن تست آزاد بشین و برای تست سپاریدن که چند روز پیشکی بسپاری باید، اما 1 روز 2 روز پیشکی تست رو بسپارین میشود.
озодона мерен дастрас мекунен аму маълумотномаи тибираву аэропорт мегзарен мерен. Абдулло нависай дар Instagram чӣ хел ёбем? Instagram номуш дар рӯи экран ҳастай, инамҷа дар номуш ҳастай. Будро фоиз бита меёбем ала. Бозоров Анвар нависай. Ака худат билет мефурӯшӣ? Не бародар, ман билет намефурӯшам. Маҳмудов нависай. Салом, ман метавонам ЗАГСа бирам, дар Россия ЗАГС кунам, срочна буриданаш дар кор, илтимос ҷавоб диҳед. Срочна ёки чӣ қадарам маҷбур бошед дар як рӯз ё ду рӯз ЗАГСта бекор карда наметавонед. ҳар касе ки набоша барои бекор кардани ЗАГС муроҷиат мекунад ба суд. Суд аввалан пешаи акти никоҳа бекор кардан муҳлат метиҳад, муҳлати оштишавӣ меган ва ин муҳлат аз ҳама ками камаш 3 моҳа дар бар мегирад. пас аз 3 моҳ баъдан метавонанд ки ЗАГСитро бекор кунанд. Азизҷон Ҷураев нависад. Салом, ҳамин мегӯянд ки ай душанбе ба Узбекистон танҳо ба самолёт рафтан мумкин ва баъд ба Россия роҳи заминӣ намешавад мегӯянд. Ба Узбекистон даромадан ҳамин рост аст. Пешакӣ миннатдории худро баён мекунам акай Сорбон. Албатта ки ай Тоҷикистон ба Узбекистон танҳо ба самолёт рафта мешавад ва ай Россия роҳи заминӣ кушода шудагӣ нест. Ахмед Маҳмадов нависад. Бародар ҳамин зодара гражданство метиҳанд. Албатта бародар имкон ҳастае ки дастрас кунам. Муроҷон нависад. Ман дина РВП гирифтам. Чӣ мешавад? Ҳоло прописка накардам дар Хабаровск. Яъне мо дина як навор кардем, гуфтем ки РВП-ра Федератсияи Россия аз байн мебарад. Лекин айни ҳол қарор биромадагӣ нест ки РВП аз байн бирава. ҳамихе гуфтушунид мулоқот кардагӣ ҳастанд ва ба ҳамихе хулоса омадагианд ки РВП барои шаҳрвандои хориҷӣ аз байн бурда шавад, не ки айни ҳол қарораш биромадагӣ нест бародар. Муҳаммад нависад. Ассалому алайкум акай Сорбон, меган справкаи беморӣ через программа дар телефон мешавад, ягон маълумот медодем. Ман як-ду рӯз пеш навор кардам ва ҳамун приложениярам дар рӯи экран суратша монда будам ки вай штрих-код дорад. Мисол мегирем чӣ хел ба программа истифода мебарен ура. Вақте ки шумо тест месупорен, баъд ҳамун программае ки буд агар ҳозир бо суратша биём бошад дар компютер дар экран мемонам. Агар ки набоша 2 рӯз пешина видеома тамошо кунед дар онҷо мондагиам. Ҳамун программаро скачат мекунед дар телефонтон ва паспортона дар ҳамун программа сканировать мекунед. Ва ӯ программа махсус барои ҳамин тести беморӣ, барои ягон ё сафар кардан. Паспорта ки сканировать карден, аллакай дар уҷа вақте ки шумо тест споридагӣ бошен, штрих-коди савз мебарора ки мисол анами паспорт дар ҳақиқат ҳамин шахсият тест споридагӣ аст. Штрих-коди савз мебарора ва шумо дар ҳолати сафар кардан ба ягон давлати дигар метавонед ки через ҳамун программа нишон метаҳед ному фамилиятона ва ҳамун штрих-коде ки ба ранги савз нишон метаҳад то ки шумо тест споридагиед. Тамом ҳамин қадар роҳ. И барои осон кардани ҳамин чизае ки мисол дастон дар коғази зиёдӣ намегирен, намегарден ва ҳамун телефонтон мебарорен, нишон метиҳед. Атак бигирӣ ҳамун чизе ки дар маълумотномаи тестсупорӣ ҳаст, дар ҳамун телефонам ҳаваи ҳардуш як чизе. Бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотонро пешниҳод кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.